Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Яке аз доварони машҳури ММА Ҷон Маккарти оиди эълони Илия Топурия ки гуфт Ҳабиб Нурмагомедовро шикаст дода метавонад фикрҳои худро баён кард. Агар ки Илия оиди Ҳабибе ки танҳо карьераи худро дар UFC оғоз кард гап зада истода бошад, пас шояд ки ӯ зидди чунин Ҳабиб шанс пайдо мекард. Аммо на зидди Ҳабибе ки рекорди 29-0 дошт ва карьераи худро ба анҷом расонд. Ҳабиб исбот кард ки гӯштини ӯ дар ММА аз ҳама зуртар аст. Ҳамаи рақибон медонистанд ки ӯ чӣ кор мекунад, лекин ягон кас ӯро манъ карда натавонист. Ягон кас. Боз як чизи муҳими дигар ин аст ки Илия ба монанди Ҳабиб калон нест. Ҳабиб дар қаду қомат аз Илия дида калонтар аст. Прогнози ман дар ин муҳориба чунин аст: Ҳабиб Топурияро ба замин меафтонад ва ӯро шикаст медиҳад. Ин муҳориба ба монанди дигар муҳорибаҳои Ҳабиб мешуд, гуфтааст Маккарти. Хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Илия Топурия эълон карда гуфт ки муҳорибаи орзумекардагии ӯ зидди Ҳабиб Нурмагомедов аст ва ҳамчунин қайд кард ки бо 100% боварӣ ӯ Ҳабибро шикаст медод. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормие гуфт ки камарбанди чемпиониро ҳифз кардан чӣ қадар душвор аст. ин кор қариб ки ғайриимкон аст. Ана барои чӣ вақте ки ба чунин шахсон ба монанди Камару Усман ё ин ки Александр Волкановский назар мекунӣ, ба назар чунин мерасад гӯё ки онҳоро манъ карда намешавад. Вақте ки ту дар баландӣ қарор дорӣ, вақте ки ту аллакай хонаи калон ва зебо дорӣ, ҳаст ҷавоне ки ягон чиз надорад. Вақте ки шумо тамрин мекунед ва кӯшиш мекунед ки боз ҳам беҳтар шавед, ӯ ҷавон аз шумо зиёдтар тамрин мекунад. Чунки ҳама чизе ки шумо аллакай доред, ӯ низ соҳиби ин чизҳо шудан мехоҳад. Барои ҳамин камарбандро ҳимоя кардан хеле душвор аст. Шумо бояд ки инкишоф ёфтан гиред, то ин ки камарбанди худро ҳимоя карда тавонед, гуфтааст Кормие. Бале дӯстон, дар ҳақиқат қариб ҳамаи чемпионҳои UFC ки ҳозир пули бисёр доранд, хона ва мошинҳои зиёд доранд, пеш онҳо хеле камбизоат буданд. Аз ҳамин сабаб мотиватсияи онҳо албатта ки зиёд буд, аммо баъди чемпион шудан бисёри онҳо мотиватсияи худро гум мекунанд ва барои ҳамин ҷой онҳоро дигар ҷангварони гурусна мегиранд. Рақиби Муин Ғафуров Риня Накамура оиди Муин ва оиди муҳориба бо ӯ фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. оиди рақиб Муин Ғафуров: медонам ки ӯ чемпиони ҷаҳон оид ба самбо аст. Ӯ фавран ба анҷом расонидани муҳорибаҳоро дӯст медорад. ӯ бисёр ҷангварони сахтро шикаст додааст. Формаи ҷисмонии ӯ низ хеле хуб аст ва ӯ зарбаҳои вазнин дорад. ӯ 19 ғалаба дорад ки 17 тои ин ғалабаҳоро фавран ба даст овардааст ва ман фикр мекунам ки сатҳи ӯ ба монанди сатҳи чемпионист ва агар ки ман ӯро шикаст дода тавонам, пас ман ҳама ҷангварони вазни худро шикаст дода метавонам. Гуфта мешавад ки ӯ аз ҳама рақиби вазнини ман хоҳад шуд. Фикр мекунам ки баъди ин муҳориба ба ман рақиб аз рейтинг медиҳанд, гуфтааст Накамура. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Риня Накамура ва Муин Ғафуров рӯзи 19 январ дар турнири калони UFC 311 баргузор мегардад ва мо албатта ки ба Муин омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.